Дар ҳамин замини ҳозир барои кишт омода карда шуда, ғайр аз ҳамин хор, як сол пеш дигар ҳеҷ чиз намерӯид. Замини боир буд. Майдони кушоду шамоли форами доманаи кӯҳи Хоҷамумин овози тракторҳо баланд садо медиҳанд. Яке ба мола кардани замин машғул асту дигарӣ ба он ғизо мепошад. Сеюмӣ бошад, баъди пошидани ғизо барои коридани тухмӣ дар замин ҷӯяк мекашад. Трактори чорум ҳам омодаи кор аст. Барои об мондани замин гирдогирди он дар интизори кашидани хати ҷӯйбори гирди замин анҷоми корҳои дигар техникаҳоро интизор аст. Барои аз хасухор пок кардани замин ва решакан кардани онҳо аъзоёни хоҷагӣ алафҳои худрӯи бегонаро ҷамъ карда, заминро безарар мегардонанд. Ордбори ҳамин мулоими хоки хушбӯй омадагия, ки ира барои ки ҳамин об ки додем, баъди ҷуфт кардан ҳамон хеле мулоим мешавад. Хай, буд, фрезер дадем, чапар дадем, ҳамвор кардем, ҳама замина ҳамин тайёр карда мондем. Ина хеле ки мебинад, замин дар пеш монад. Меҳнат кунӣ мешавад. Меҳнат кунӣ мешавад. Ана ҳамин тавр хоҷагии деҳқонӣ ба номи Сайдамир дар деҳоти ба номи Абди Авазов дар ноҳияи Восе заминҳои солҳо бекорхобидаро ба замини кишт табдил доданд. Дар масоҳати 4 гектар замин хоҷагидорон имсол мақсад доранд, ки дар кишти тирамоҳӣ пиёз корида, андаке ҳам бошад, дар фаровонии бозори истеъмолӣ саҳмгузор шаванд. Дар ин замин вақти ҷуфт кардан ана ҳамин гуна поқсаҳо мебаромад. Ин поқсаҳоро майда кардан. Акнун замин барои кишт омода мебошад. Гузориши Хоҷа Назриф, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восе барои барномаи иттилоотии Навид.